لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى. ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба канали Шукрон Теҷи. умедворам сиҳату саломат ҳастед. имрӯз бояд ман мерафтам патен палучат мекардам, аз сабабе ки зангам задан ки 3-4 рӯз пас тайёр мешавад. мехостам камтар берун тамошо буроям. ман имрӯз тамошо рафтам, магазинҳо харид кардам. азбаски корҳоям бебарор буду буд нашуд, сиёмка накардам, ҳарҷо камера кардам, барои гуфтам камтарам бошад дар каналам пардом. баъд барои чи ин видеоро мондам ки мехоҳам ки аз ин пас мард бошам, мехоҳам ҳама мушкилоте ки баром меояду аз ин пас худам буд кунам. аз ин сабаб хостам ин номи видеоро ин хел мондам. баъд саволе ки бар ман дод оча шӯҳратҷон буд ки дар эфиро мепурсидам ки номи ман чи асту таваллуди ман чанд аст. дар саволи он кас ман ҷавоб мехоҳам гардонам. номи ман Мавзуна аст. дар видеои пешина гуфта будам ки номи духтарчам аст. ин ба номи духтарчам ин каналамро кушода. таваллудам 90 аст. саволҳо бисёр аз заифиро метиҳанд. дар ягон видеои дигарам ҳатман ҷавоб мегардонам дӯстон. баъд барои чӣ ман ҳозиро дер видео мекардоям? аз сабабе ки ман документ кардистам, аз қафои документом ҳастам. барои зан қиин будай документ кардан, даводаваш бисёр. барои ҳамин ман дер видео кардистам. дар ҳаққам бо дуо бошед ки документоямро тезтар буд кунам, да дастам гирам. боқӣ дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбонатон бошад дӯстон. раҳмати калон барои дастгиритон. миннатдорам ки хеле ба ман дастгирӣ мекунед. ҳазор раҳмати калон. تو چشماش یه دنیای رنگی رو داره، دل من به جز اون که دردی نداره. نه هستش و حتی نمیاد سراغم، نباشه نمیخوام که بارون بباره. یه لیلای بی عشق و احساسی بوده، هنوزم برای نبودش که زوده. خیالش یه سردرده که تو سرم هست، نباشه نفس نیست توی سینه دوده. تلخی و تو خوب بلدی، شیرین بودن کار تو نیست. روزای خوبت با منه که دیگه قسمت تو نیست. تلخی و تو خوب بلدی، شیرین بودن کار تو نیست. روزای خوبت با منه که دیگه قسمت تو نیست.